Ассалому алайкум, ман Юсупова Медина аз шаҳри Хуҷанд. Ин фарзандам Юсупова Марҳаматхон 7 сола мебошад. Тӯли 4 сол аст, ки фарзандам аз беморӣ вазбини асаб азият мекашад. Дар ҳамин тӯли 4 сол фарзандам аз сухан гуфтан, роҳ рафтан, хӯрок хӯрдан маҳрум гашт. Чашмонашам нобино шуд. Дар як сол бо ҳолатҳои вазбин дар беморхонаҳо чанд маротиба хоб рафта мебарояд. Аз ҳамин сабаб барои табобати фарзандам, хоҳару бародарони азиз, аз шумоҳо ёрӣ талаб мекунем. Картаи мо ба номи Азизхон Мӯминов Хуршедович мебошад. Номери карта 220 220 195 875 70 86 мебошад. Раҳмат ба шумоён.